самиро гӯш кун. шумо ҷои ҳамларо муайян кардед? 26 14 88 97 тарафи шарқ. 11 78 34 00 ҷануб. ба фикрам ӯ координатҳоро гуфт. ман нафаҳмидам. биёб. хуб меёбам. зуд ёб, фавран. шояд ягон ҷои муҳим бошад. шумо ба куҷо қумандо? ҳозир меоям. чаро ба он ҷо ҳамла накардед? одамони мо натавонистанд. шояд аз они шумо тавонанд. бигзор ҳамаро тарк конанду ҳамаро кушанд. ҳозир инро мерасонам. ба мо аз марказ фармон доданд. дигар мо бо силоҳҳои кӯна ҷанг намекунем. ин мушкилӣ ҳал шуд. ҳамааш истеҳсоли кишварҳои хориҷӣ мебошанд. хуб кор мекунанд. мисли силоҳҳои шумо нестанд. гиред. чӣ нигоҳ мекунед? гиред гуфтам. гуфтанд ки ба мо дигарашро медиҳанд. мо бо инҳо чӣ кор мекунем? ба мо силоҳҳои дигар лозим аст. ту ягон бор ба даст силоҳ гирифтаӣ? оё шумо медонед ки силоҳ ёфтан чӣ қадар кори мушкил аст? дониста гиред. оҳиста оҳиста. аввал сарбозонашон меоянд. сипас техникаи зирехпӯшашон меояд. боз ҳавопаймоҳояшон. дар охир бесарнишинҳо меоянд мегӯӣ? мо чӣ қадар боз аз ин ҷо баромада наметавонем? ҳамаи дӯстонамон мурданд. ба ин ҷоямон расидааст. чӣ мо безор нашудем? пас мо барои чӣ мубориза мебарем? туркҳо дар он сӯи марз ҳар чӣ хоҳанд мекунанд. ин ҷо сарзамини онҳо нест. мо адабашонро медиҳем. шумо дилу гурда доред ки ба онҳо ҳамла кунед? канӣ ба ман гӯед? вагарна мо дар ин ҷо чӣ кор мекунем? ана ҳамин тавр. ба ман ана ҳамин гапро гӯед. вақти ҳисоб баробаркунӣ расид. онҳо фикр мекунанд ки моро тарсондаанд, вале ин кор он қадар кори осон нест. ба зудӣ мо ба роҳ мебароем. хуб мусаллаҳ шавед. шикаматонро хуб сер кунед. мо ба шӯъбаҳои полиси туркҳо ҳамла мекунем. шӯъбаҳои полис? чӣ шуд? тарсидед? чаро метарсидам? баръакс писандам омад. ин тар бошад силоҳҳоро гиред. ӯ дар ин ҷо чӣ кор мекунад? намедонам. ӯ набояд ки ҳардуямонро ҳамроҳ бубинад. خانم نیسان؟ یوز تو در اینجا چی کار میکنی؟ از نزدیکی میگذشتم بینم جنازه. رحمم آمد و خواستم جنازه میت رو خانم. با فکرم شما میشناسید. یک بار واخورده بودیم. شناسی نزدیکم نبود. میگوین که اون شجلو بود. اینش رو من نمیدانم. هم دردی مرا قبول کنید. روزی خوش یوز. اوه خدایا. اوه جنابی عمر، شما را اینجا دیده حیران شدم. میتوانید مرا یوز نام برید؟ یک لحظه.
гӯш мекунам. қумандон, ин координатҳо бисёр координатҳои муҳими берун аз марз мебошанд. ба усто хабар деҳ, гӯй ки ӯ ниҳодҳои дахлдорро хабардор кунад. хуб қумандон.